салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментаре фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra G караван ҳастай. Солаш 2003, сӯзишвориш гази бензин, кузов универсали, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошин 100% мегӯяд, нақаду ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нархша 60,000 сомон мегӯяд. хайдори аниқуша биё мегӯяд, маслиҳат мақсад савдо танҳо назди мошинда. касоне хайдор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки телеграм истифода мебаред, дар комментария ссилкаи телеграм гузоштагем, метавонед ки дар омада обуна шавед, чизе ки дар кор бошад хайдорӣ кунед. бародароне ки нива пурсидагӣ будед, випускои каҳна, марҳамат. Солаш 84, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов внедорожный, объёми 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро 5 та баллони ҳолати беҳтаринда дорад. ҳуҷҷатош бочидагиай. мошин бародаро састаниш хубай, нахаду фақат мегирӣ ҳал мекунӣ, электрикӣ мегӯяд камтар кор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, нархша 25,000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ бошад, бо камтар савдо мешавад. касоне хайдор бошед, рақамиҳо рӯи экранда занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман реклама мекунем. мошини дигари мо бошад бародаро, бо нархи арзоне, ВАЗ 2110, солаш 2004, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошин бародаро мотор коробка харидориш 100%, ягон камбудӣ надорад. мотори приора задагиай. 4 та баллони 70% дорад. аккумулятори нав дорад. ҳуҷҷатҳои солонаш бочидагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 11500 мегӯяд, бо савдо мешавад. касоне хайдор бошед, рақамиҳо рӯи экранда занг занед. ва дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатии Opel Astra F хечибек ҳастай. солаш 97, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хечибек, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошин нав мотор кардаги бародаро, хатҳоишам созай. бензини холе, газа умуман дидагӣ нестай. ҳуҷҷатош то соли 2026 муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, нархша 32 та мегӯяд, бо муомилаи хуб дорад. касоне хайдор бошед, рақамиҳо рӯи экранда занг занед. мошини навбатии бародаро Nissan Patrol ҳастай. сӯзишвориш дизеле, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин нахалуи бародаро дар 100 километр 6 литр мехӯрдай. қарор дорад дар шаҳри Ровон, нархша 45000 сомон гуфта истодай. мошин нахалуи бародаро, касоне ки хайдор бошед, марҳамат рақамиҳо рӯи экранда метавонед ки занг занед, ё ки ватсапам дорад, тариқи ватсап муроҷиат кунед.
اعلای نوبتی بارودار تراکتور امتیازی 83 سروش 99 سوزش فروش دیزل حالت خوب تکنیکی قرار دارد. تراکتور بارودار نخدوی قرار دارد در شهر روغون کوچه جوانی. نقش بارودار 40,000 сомон مفرستاده. خریدار انیق باشد بیا میگه بینا هایکنه محقول شد با سودای خوبش میکنه. بارودار خریدار است مرحمت رقمی روی کننده زنگ معلومات پرا و انیقتر از سیوبی تراکتور دسترس کنید. این بود بارودار یک چند تا ماشین و چیزی که ما دسترس کردیم و پیشکش شما گردانیدیم. شما را همین ماشین خانه زمین کوالیتی 3 برای فروختن که رکلام داشته باشید در ایمو یا که واتساپ ما صورت و معلوماتش رو روان کنید. در ویدیو آینده حتما رکلامش میکنیم. رحمت بارودار برای دستگیری برای لایک و ابونه شدنتان از دستگیری هر یک شما میندور هستیم. دستگیری شما پیشروی ما است. خیر تا نوارهای آینده.